Алло. Бале, салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом. Ман як зани муҳоҷир аз шаҳри Москва. Бале. Ман барои ҳамаи бародарое, ки фақат тарафдори ҷаноби олӣ мекунанд, бале, гуфтаниям: дар Тоҷикистон 3 сол пеш ман худам рафтам, фарзандамро дар як мактаб мондам, то ки дарси забони русиро фаромӯш накунад. Бале. Вақте ки ба сари фарзандам рафтам, маро бо ҳиҷоб ба мактаб даромаданӣ намондам. Бале. Оё мегӯянд, уқае ки бачаҳои баномус, мардакҳои баномусанд, ҳамаш медонад. Боз мегӯянд, намедонем, ҳама тенҷи амуняй, ҳамаш дурӯғ мегӯянд. Ҳама медонад, ки дар Тоҷикистон дар мактабҳо, донишгоҳҳо бо сатри ҳиҷоб ягон каса даромаданӣ намемонад. Бале. Ба сатру ҳиҷоб ҳеҷ касро ба кор намегиранд. Ҳозир дифоъ мекунанд. Уқа номус дорен, айрӯи ҳиҷобҳои модарову занову хоҳаротон дифоъ кунед? Бале, дуруст. Маро намондам ба мактаб ба сари фарзандам дароям. Мега, дар танаи мактаб ба коғаз ба ҳарфҳои калон калон навистагӣ аст, ки даромадан бо ҳиҷоб манъ аст, ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ба забони русӣ. Ана ваёро намедида бошанд, ҳамин бародарое, ки дар Тоҷикистон ҳамаш гав мезананд, чуна шери нар мегиранд, дифоъ мекунанд, ҳаваи суратҳоро намедида бошанд дар роҳи дари мактабҳо, донишгоҳҳо, ки ҷое мери, таҳқиқ ба ҳиҷобу ва чӣ мекунанд. Бале, аммо ора намебинен варзишгаро, ина касое, ки аз варзишгаро дифоъ мекунен, надидин? Ҳамаш мебинанд, ҳамаш мебинанд. Чона ба карию ба курӣ медозанд, как будто надидиян. Тенҷи, амонӣ, дигар куҷош тенҷиай, вақте ки дини ислома поймол мекунад, вақте ки мачитора маҳкам мекунад? Ҳозир кадом мачити Тоҷикистон медрои, пури одама, ё қишлоқҳо, ё шаҳрҳо, ё районҳо, ҳама ҷо маҳкам. Ҳамаш кундаи сина мезананд, ки мо мусулмонем, итаем, утаем. Ҳама дум бирен, мебинену зинуктон гирифтагия. Бале, воқеан. Хеле. Саломат бошед. Агар хато накунам, дар муҳоҷират ҳастед, апа. Як каме аз қиссаи муҳоҷират кунед. Дар ин мушкилиҳо, дар ин сахтиҳо чӣ воқеаҳо рух дод, чӣ чизҳоеро дидин? Хай, дар муҳоҷират ҳамаи муҳоҷирон азоб мекашанд, беазоб намешавад. Меои як шаҳри ватани худат не, бегона, мушкилиҳои бисёр. Мо аввали омадагӣ азоб бисёр кашидем. Ҳозир, хай, сад бор шукр, худамон ки меҳнат кардем, худамон ки азоб кашидем, хай, ҳозирашда зиндагимон. Сабаби муҳоҷират чӣ шуд, апа? Чаро Тоҷикистон мегӯянд ҷаннате аст, ки дидааш меша, хӯрдааш намеша? Шумо чӣ фикр доред дар ин масъала? Ҳами ҳозир дар Тоҷикистон мардуме, ки ҳол баъди карантин раҳо қулфай, ҳама дод гуфтеста айрӯи бекорӣ. Ҳама ба 100 сум, 200 сум зорай. Ба ӯ пули ойлики Тоҷикистон зиндагӣ ягон кас намешавад. Ҳамун ойликшда як лимча орду, як баклажка роған ба зур меша. Ҳами ҳарче ки Худованд ҳами Россия будаю, бо ризқи моро ай ҳамисино дода. Агар ба ӯ Тоҷикистон боша, мардуми Тоҷикистон на шиками ихчона сер карда метавонад, на айгудакшона, на соҳиби хона мешавад, на соҳиби зан. Ҳама меоянд, ҳамисда кор мекунанд, мераванд, хона мекунанд, хонаву дар мекунанд, зан мегиранд, зиндагишон пеш рафтиста. Тоҷикистонда зиндагӣ ҳамое тенҷай, ки гуфти гапҳо, ки коркунои давлату ячи ячи чӣ доранд. Бале, дуруст аст. Як бор мо ҳами ба ҳами зиндагии ҳар яктамон, ба зиндагии худмо назар кунем. Мо мегӯем, давлат дорем, давлат дар хизмати мардум аст, хонаша худаш месозад, занша худаш мегирад, фарзандоша мактаб пулша метиҳад, тамоми он чизе, ки истифода мебарад, ҳамаш бо пул аст, ҳамаш бо пул. Пас ҳамин давлат чӣ лозим барои мову шумо? Ҳукумат чӣ лозим будааст? Пас ҳукумати шаҳр, ҳукумати маҳалла, ҳукумати, намедонам, кӯча чӣ лозим аст барои ҳамин мардуми мо? Бародар Солмон, ман боз одамоеро мешиносам, ки шиносҳо, хеши табор мешаванд, номҳояшонро гирифта намехоҳам. Бегуноҳ, ҳамаш ҷавонои ёшанд, 1995, аз як оила шаш нафар, ай ҳар як оила бародарҳое аст, фарзандои онҳоро, шаш нафарро ба зиндон бегуноҳ бар зиндон бурдаанд. Фарзанди калонияшон дар шаҳри Судан хирург шида хонд омад, хирурги калон. Дар медгородок 2 моҳ кор кард, вайро омада аз ҷои кор бегуноҳ бардоштан, ба тӯҳмат бурдан, шунонда. Бози шумо мегӯед, ҳама суханҳоятон ҳақ аст. Ҳамун зиндон пур одам бегуноҳ аст, ҳамаш соҳиби як фарзандӣ, ҷавонои ёшанд. Оё ҳаёти ваё чӣ мешавад? Оё дар зиндон онҳо умр ба сар мебаранд? Фарзандону падари модарои ваё, занҳои ваё чӣ кор мекунанд? Баъзи одамое ки гам мезананд, пуштибонӣ мекунанд, ай талхакафишона анам сухани ҳаққа наган, ам хеле гав занан бигардан, ози оста оста ва мебинанд, чӣ гап мешавад. Бале, саломат бошен, апа, зинда бошен, ташаккури зиёд. Обод бошед. Худо нигаҳбонтон бошад.